ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. муҳтарам ҷамоат, ислом дини адолат, раҳмат ва накӯкорӣ мебошад ва паёмбари ислом ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бошад, дар ҳаёташ ҳамеша бо адлу инсоф амал менамуд. азизон, ҳар он чи аз худованд талаб мекунед ҷумла якҷо аз ӯст. вой бар рӯзи касоне ки рӯи ниёз ба сӯи дигаре меоранд. басо халоиқ расво шаванд агар рӯзи мавуд худованд бо адл зоҳир шавад. басо пардаҳо дарида шавад агар ӯ бо адолат бар халқ бингарад. басо амирон асир шаванд агар худо мазлумонро дастгир шавад. як шеър аст муҳтарам ҷамоат ки бо бадон бад бошу, бо некон нек, ҷои гул бошу, ҷои хор хор. аммо паёмбарамон дар ивази бадӣ намекард. мушрикон хонаву дари мусалмонҳоро гирифта онҳоро аз Макка ронданд ва чун ба Мадина ҳиҷрат карданд, боз тоқат накарда ба он ҷо ҳам барои зарари мусалмонҳо ҳуҷум карданд. дар ҳақиқат ба лаънати худованд гирифтор шуданд. худованд онҳоро ҳам дар ин дунё ва ҳам дар охират хору залил намуд. ҳарчанд кӯшиш карданд ки дини худоро аз байн бубаранд, аммо ҷуз ба худ ба касе зарар нарасонданд. дар ҳақиқат инсон ба ҷони худ зулм мекунад ва ба он чӣ ки намедонад душманӣ меварзад. интихоби ҳар банда дар дасти худи ӯ аст. паёмбар мушриконро танҳо ба ислом даъват мекард. касе ки қабул мекард аз ҷумлаи муъминон мешуду, касе қабул намекард ӯро раҳо карда мерафт. ҳазрати паёмбарамон касеро бо зурӣ маҷбур намекард ки дини исломро қабул кунад ё қабул накунад. ҳар ки қабул кард аз ҷумлаи муъминон шуду худро аз азоби охират наҷот дод. ва ҳар ки ислом наовард таваккалашро бар худо мекарданд. бар гардани ӯ кор монда сарашро намебуриданд. мисли имрӯза террористҳое ки ба номи ислом чунин корҳои зишту қабеҳро иҷро мекунанд. ҳар ки имон наорад, худованд худаш ҳисобу китоби ӯро рӯзи қиёмат мепурсад. баъзе ҷоҳилон мусалмон гуфта корҳои зишт мекунанд ва исломро бадном месозанд. ин нодуруст аст. ҷавононро бо шиёри ислом фиреб дода ба ҷангҳо мебаранд ва ин бесаводҳо бошанд ба ноҳақ хун мерезанд. ҷавонҳои бесаводро истифода бурда ниятҳои нопоки худро амалӣ месозанд. баъд террорист киро мегӯянд? ислому мусалмонҳоро. имрӯзҳо аз ғайри мусалмон агар пурсон шави ислом чӣ гуна дин аст, мегӯяд дини террористӣ аст. як дини покро ба воситаи худи мусалмонҳои бесавод бадном карданд. ислом дини марҳамат аст. ҳар коре ки террористон зери шиёри ислом мекунанд, ба худо қасам ба ислом ҳеҷ иртиботе надорад. ҷамъияти куфр аз парешонии мост, ободӣ будхона зи вайронии мост. ислом ба зоти худ надорад айбе, ҳар айб ки ҳаст дар мусалмонии мост. худованд мефармояд ки мардумро бо ҳикмату панди некӯ ба роҳи парвардигорат бихон, на ин ки шамшерро бар гарданаш монда ӯро маҷбур кун. имрӯз мо мусалмонҳо ба иттифоқ шудан ниёз дорем. имрӯз худи мусалмонҳоро мебояд ки ба дини ислом даъват намоем, на ғайри мусалмонро. дар китоби муқаддаси Қуръон ки худованд онро ба воситаи ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам ба мардум расонд, дар сураи Оли Имрон ояти 103 омадааст: ва ҳамагон даст дар ресмони худо занед ва пароканда нашавед ва аз неъмате ки худо бар шумо арзонӣ доштааст ёд кунед. он ҳангом ки душмани якдигар будед ва ӯ дилҳоятонро ба ҳам меҳрубон сохт ва ба лутфи ӯ бародар шудед ва бар лаби чоҳе аз оташ будед, худо шуморо аз он бираҳонид. худо оёти худро барои шумо инчунин баён мекунад, шояд ҳидоят ёбед. ҳамчунин худованд дар ояти 105 сураи Оли Имрон мусалмонҳоро таъкид кардааст ки пароканда нашавед, ба монанди он касоне мабошед ки пас аз он ки оёти равшани худо бар онҳо ошкор шуд, пароканда гаштанд ва бо якдигар ихтилоф варзиданд. барои онҳо азоби бузурге хоҳад буд. бубинед, худованд таъкид дорад ки пароканда нашавед ки бароятон азоби бузурге хоҳад расид. ҳамчунин дар сураи Ҳуҷурот ояти 10 худо мефармояд: ҳар оина муъминон бародаронанд. миёни бародаронатон оштӣ андозед ва аз худо битарсед, шояд ки бар шумо раҳмат орад. имрӯз рӯзе расидааст ки бояд мо иттифоқ шавем. пирӯзии мо дар иттифоқ шудан аз бародарон. ҳамчунин худованд дар ояти 46 сураи Анфол мусалмонҳоро таъкид мекунад:
ба худо ва паёмбараш итоат кунед ва бо якдигар ба низоъ бармахезед ки нотавон шавед ва қуввати шумо биравад. Сабр пеша кунед ки худо ҳамроҳи собирон аст. мо набояд интизор шавем ки кай худо ҳоли моро тағйир медиҳад, чунки тақдири мо дар дасти мост. худованд дар сураи Рад ояти 11 мефармояд: то инсонҳо худро тағйир надиҳанд, худо ҳоли онҳоро дигаргун намекунад. пас нахуст бояд мо ҳаракат кунем то худо ба мо баракат диҳад. бадтарин хислате ки мо имрӯз дорем, бародарон, ин маҳалчигиву миллатгароӣ аст. фаромӯш кардем ки муъмин бародари муъмин аст ва ба ин кор албатта душманони мо хурсанд ҳастанд. биёед бо ҳам бародар шавем ва нагӯем ки ту фалонӣ ҳастиву ту фалонӣ. ҳамин тавр мо метавонем иттифоқ шавем ва дар зиндагӣ ҳам комёб бошем. як шоир бисёр хуб фармудааст ки эй нусхаи номаи илоҳӣ ки туӣ, беоинаи ҷамоли шодӣ ки туӣ, берумзи ту нест ҳар он чи дар олам ҳаст, аз худ биталаб ҳар он чи хоҳӣ ки туӣ. ин дунёи санҷиш аст ва роҳе ки шумо интихоб мекунед дар дасти худи шумо аст. худованд ҳамчунин дар Қуръони Карим мефармояд: пас ҳар кас ба вазни зарраи некӣ карда бошад, онро мебинад, ва ҳар кас ба вазни зарраи бадӣ карда бошад, албатта онро мебинад. эй мардум, фикр накунед ки дар ин дунё беҳуда офарида шудаед. ҷавоби ҳар луқмае ки мехӯред рӯзи қиёмат аз шумо пурсида мешавад. пас худовандро сипосгузорӣ намоед ва аз ҷумлаи носипосон мабошед. баъзеҳо дар пастӣ афтидан рӯ ба сӯи худо меоранд ва чун худо онҳоро доро намуд, худоро фаромӯш карда носипосӣ мекунанд. ҳамеша корҳои хайр анҷом диҳед ва аз корҳои бад рӯй гардонед ки ба зарари худи шумо аст. рӯзи қиёмат ангушти ҳасрат мегазед. дар роҳи худо садақа кунед, чунки садақа балоро дур мекунад. бидонед, садақа танҳо ин нест ки ба як нафари бечора пул ё таом бидиҳӣ. табассум кардан ба тарафи бародари муъминат ин ҳам садақа аст. як сангро аз роҳ дур кардан ҳам садақа аст. сухани хуб гуфтан садақа аст бародарон. як пиронсолро аз роҳ гузарондан ҳам садақа аст. муҳтарам ҷамоат, садақа гуфтам, як қиссаи хубе ба ёдам омад. Билл Гейтс сарватмандтарин одами рӯи ҷаҳон мебошад. мисли ӯ одами сарватмандтаре вуҷуд надорад, дар ҳоле ки замин пур аз бечораву бенаво аст. системаи оператсионии Windows ки имрӯз тамоми телефону компютерҳои мо бо он кор мекунад, ихтироъкораш ҳамин Билл Гейтс аст. бо сохтани ин барномаи компютерӣ ӯ сарватманд шуд. пеш аз ин як марди нодору бечора буд. он қадар инсони нодор буд ки ҳатто барои харидани як маҷалла пул надошт. бадтарин рӯзҳои ҳаёташ буд. ин қисса байни Билл Гейтс ва як марди сиёҳпӯсти мусалмон гузаштааст бародарон. ин бародари сиёҳпӯсти мо аз Африқо ба Амрико муҳоҷир шуда бо фурӯхтани маҷалла рӯзашро мегузаронд. Билл Гейтс хондани маҷалларо дӯст медоштааст ва дар назди як ҳиздгоҳ ҳамеша аз ин бародари мо маҷалла мехаридааст. як рӯз пулаш барои харидани маҷалла камӣ мекунад ва аз бародари мо хоҳиш мекунад ки ба ӯ як маҷалла то пагоҳ қарз бидиҳад. бародари мусалмони мо ӯро дар хиҷолат намегузорад ва як рӯзномаро гирифта ба дасти ӯ медиҳад ва Билл Гейтс бисёр хурсанд мешавад ва ба хонааш меравад. ҳамин мард рӯзи дигар дар ҳамон изгоҳ мунтазири автобус мешавад ва чун бародари моро мебинад, рӯяшро ба дигар тараф метобад аз шарм, чунки пул надошт то қарзашро бидиҳад. сахттарин рӯзҳои ҳаёташ буд. бародари мусалмони мо бошад, ҳоли ӯро дида боз нахост ӯро дар хиҷолат гузорад. медонист ки ӯ хондани маҷалларо дӯст медорад. ба назди ӯ рафта боз як рӯзномаи дигарро ба ӯ медиҳад. Билл Гейтс аз кори бародари мо дар ҳайрат монда ба ӯ мегӯяд: ман қарзи дирӯзамро пардохт накардам ва он қадар маблағе дорам ки ҳоло раҳпулӣ карда ба хона меравам. бародари мо дар ҷавоб мегӯяд: медонам ту рӯзномаро хондан мехоҳӣ. рӯзномаро ба ӯ медиҳад ва қарзашро ҳам мебахшад. мегӯянд, он рӯзнома охирон рӯзномаи бародарамон буд. як нафар хоҳиш кард то ба ӯ бифурӯшад, аммо бародари мо онро ба Билл Гейтс ройгон дод. пули нақдро бошад қабул накард. ҳамин тавр аз байн чандин солу чандин моҳ гузашт. Билл Гейтс бо мурури замон бошад сарватманд шуд. дар сарватмандӣ то ҳол касе ба ӯ баробар нест бародарон. ӯ дар қайди ҳаёт аст ва дар Амрико зиндагӣ мекунад. рӯзе аз назди он изгоҳ мегузарад ва мебинад ки дар он ҷо як ҷавони дигар рӯзнома фурӯхта истодааст. бародари сиёҳпӯсти мо ба ёдаш меояд ва аз мошин пиёда мешавад. аз он ҷавон пурсон мешавад: як сиёҳпӯст ин ҷо рӯзнома мефурӯхт. оё ӯ то ҳол дар ҳамин ҷо кор мекунад ё дар дигар ҷо? ҷавон мегӯяд: ӯ дар дигар ҷо муофис шуда кор мекунад.
Билл Гейтс ба коргаронаш супориш медиҳад, ки ӯро зуд пайдо карда ба назди ман гирифта биёред. Хулас бародари моро пайдо мекунанд, ба назди ӯ мебаранд. бародари моро дида бисёр хурсанд мешаваду ӯро ба оғӯш мегирад ва нишаста суҳбат мекунанд. Билл Гейтс мегӯяд: оё ту маро шинохтӣ? бародари мо мегӯяд: туро касе ҳаст ки нашиносад? ту Билл Гейтс ҳастӣ, сарватмандтарин одами рӯи ҷаҳон мебошӣ, ҳама туро мешиносад. Билл Гейтс мегӯяд: ман ҳамон нафаре ҳастам, ки ту ба ман чандин сол пеш маҷалла қарз додӣ ва ман қарзатро пардохт накардам. акнун туро даъват кардам, ки қарзамро пардохт намоям. бародар, ҳар чӣ мехоҳӣ аз ман бипурс, ба ту медиҳам. бародари мо бо табассум ба рӯи ӯ нигоҳ карда мегӯяд: мутаассифона ту қарзи маро пардохт карда наметавонӣ. Билл Гейтс дар ҷавоб мегӯяд: он маҷаллае ки ту ба ман додӣ як пули ночиз буд. чӣ хел сарватмандтарин одами рӯи ҷаҳон қарзи туро баргардонда наметавонада? чиҳо гуфтанатро мефаҳмӣ? танҳо 2 маҷалла ба ман қарз дода будӣ, чизи дигаре не. бародари мо ба ӯ ҷавоби дандоншикане медиҳад ва аз ӯ чизе нагирифта баромада меравад. бародарон, ҷавоби бародари мо ба ӯ чунин буд: он чӣ ки ман ба ту бахшидам аз бахшиши ту замину осмон фарқ мекунад. вақте ман ба ту маҷалла додам, сахттарин рӯзи ҳаёти ман буд. фарзандонам дар хона гуруснаву ташна буданд. аммо ман нахостам, ки туро дар хиҷолат бигзорам ва ҳар чӣ доштам онро барои ту бахшидам. имрӯз ки ту ба чунин рӯзи хуш расидӣ, он маблағи маро маблағи ночиз мегӯӣ. фарқ байни бахшидани ман ва бахшидани ту дар он аст, ки ман дар ҳолати тангдастӣ ба ту бахшидам, дар ҳоле ки худам ниёзманд будам. мегӯям бародари мо табассуме карда ба ӯ мегӯяд: оё ту медонӣ, ки он гуна ки бечораву нодор будӣ, ҳамон хел боқӣ мондӣ. ҳар қадар маблағ ҷамъ мекунӣ, ҳеҷ сер намешавӣ, дар ҳоле ки дар дунё миллион инсонҳо аз гуруснагӣ азият мекашанд. дорои он нест, ки маблағи бисёр ҷамъ оварӣ. дорои он аст, ки ба он чӣ дар даст дорӣ қаноат намоӣ ва аз ниёзат зиёдатиро ба ниёзмандону бечорагону дармондагон бахшида онҳоро хушҳол намоӣ. бародари мо ин суханҳоро ба Билл Гейтс гуфта, аз ӯ чизе нагирифта баромада меравад. ана ин аст бародарон қаноат кардан. ҳар ки қаноат надорад, бечора меравад аз ин дунё. худованди карим дар ояти 254 сураи Бақара мефармояд: эй касоне имон овардаед, пеш аз он ки он рӯзе фаро расад, ки дар он на хариду фурӯше бошад ва на дӯстиву шафоате, аз он чӣ ба шумо рӯзӣ додаем садақа кунед. аз ин оят бармеояд рӯзи қиёмат ҳамин садақа метавонад моро наҷот диҳад. дар ояти 261 ва 262 сураи Бақара бошад, худо боз дар бораи садақакунандагон мефармояд: мисоли онҳо ки моли худро дар роҳи худо харҷ мекунанд, мисоли донаест, ки 7 хуша бароварад ва дар ҳар хушае 100 дона бошад. худо подоши ҳар киро бихоҳад чанд баробар мекунад. худо кушоишдиҳанда ва доност. музди касоне ки молҳои худро дар роҳи худо харҷ мекунанд ва пас аз харҷ миннате намениҳанд ва озоре намерасонанд, бо парвардигорашон аст, на бимнок мешаванд ва на андӯҳгин. ҳамчунин дар ояти 7 сураи Алҳадид худо мефармояд: ба худову паёмбараш имон биёваред ва аз он мол ки ба варосат ба шумо расидааст, инфоқ яъне садақа кунед. аз миёни шумо ҳар киро имон оварда ва садақа карда музди фаровонаш диҳанд. дониста бошед, худованд садақаҳои шуморо даҳчанд карда ба шумо мерасонад. дар ин дунё аз ҷое мерасонад, ки тамоман интизораш набудед ва дар охират ҳам аз подошаш бенасиб намемонед. бидонед, муҳтарам ҷамоат, аз худ чизе надорем мо. ҳар чӣ доред ва ҳастии худи шумо аз баракат ва меҳрубонии худо аст. худо аст, ки ба мо ризқу рӯзӣ мерасонад ва ҳам дар тангдастӣ ва ҳам дар сарватмандӣ ҳар яки моро санҷиш мекунад. ҳар ки аз санҷиш гузашт, абадӣ дар ҷаннат аст ва ҳар ки аз санҷиш нагузашт, абадӣ дар ҷаҳаннам азоб мекашад. сипосгузор бошед худоеро, ки шуморо аз нестӣ ба ҳастӣ овард. аллоҳу акбар! муҳтарам ҷамоат, ҳамеша кӯшиш кунед, ки дар роҳи рост бошед. фирефтаи ин дунёи дурӯза нагардед. ҳамеша аз худои якто кӯмак талаб кунед. худованд моро аз ҷумлаи хайрхоҳон гардонад ва ҳидоят кунад ба роҳи касоне, ки ба онҳо инъому икром кард. амин. худованд дар дили мусалмонҳо меҳре биандозад, то бо ҳам иттифоқ шаванд. амин. худованд ба мусалмонҳое ки дар кишварҳояшон ҷангу ҷидол аст, осоишу оромишро насиб гардонад. амин.
ва дар кулли сайёраи замин байни инсонҳо ҳам дигарфаҳмӣ ва бародариро насиб гардонад.